Страх, сомнение, ноумедӣ, болезнь, касал менҷад. Ин высший норма аст. Радость, успеха ӯй кардан, умед ба фардо, ҳамин бизнеса вай кардан. Фақат шумо высший норма гардон. Ҳолати рӯҳитон аз вай боло бошад. Высший норма бошад. Фаҳм дӯстон мена? Бояд ҳар вақт фақат хурсанд шуда, фақат ҳамин успеха ӯй кардан. Успех зарождает успех. Успехни одамои бентон. Ҳамин гаштон ку бинои дилтона офарин бетон ҳамин бизнесмен ҳаминҷа мисол 500 000 доллар ки сохтааст. Инҷа 2 миллион доллар ки сохтааст. А? Ҳамин бу ҳаминда оценить ки гайтон. Миллион миллион доллари ҳайку калон монда гайтон. Ҳеч кас ҷанг намекунада? Чун хеле косифта. Ҳамина дида тонитон. Чун баъзе шаҳрба мисол ҳама зиндагӣ мекунад, як кас успешный, як кас успешный не. А? Секреташ ҳамин. Ваҳо калаш монда метавонад, умственный энергияш ба қувват. А боли худаш кор мекунад. Як рӯза чанд соат? Ҳамин бою камбағал яхе соаташ ми? Ё боянда 36 соата, инанда 24 ме? Гӯшу бинишу ҳамаш ҳамаш яхе ми? Секрет зе будааст? Вақт. Кӣ мегӯяд? Давайте. Ҳаминам гӯяд. Хуб. Офарин. Бо ким? Активный. Ҳама баромад мекунад, сони ҷавоб. Намоша ҷавоб нест. Ҳама сухан мегӯяд. Ин чиз ба дониш дакор. Практика дакор. Дониш дакор. Мудрость дакор ки ҳамона доказать куда фаҳмонда тонитон. Сони мардуми мо гӯш карда наметонад. Перебиваем друг друга. Мо ҳамин гӯш карда тонистан ёд гирифтан дакор. Чӣ мегӯяд? Быть хорошим, активным слушателем. Да. Сони фикре гуфтан накун. Мо мы перебиваем. Гап мегӯему, 15 кас чиз 15 кас вака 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 вака. Бо ҳамаша як чиз мефаҳмад. Тем более задако. Якта ролики беним ме?